ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои навбатии мо аз бозори Корвон дар омадгоҳи рақами 11 ряди шашум тарафи тиллобозор беҳад амихе спортстилои фасон омадагиай. то охири видеоро тамошо кунед. дар уҷа инчунин двойкаҳои жимпириам ҳастай, метавонед аз онҳоям интихоб кунед, аз нархошон бохабар шавед. марҳамат, иҷада ҳам бори туркӣ ҳастай, ҳам бори узбекистон. анами спортстило бисёрам хушрӯ. ина бинед, ана ин намудош 180-200 сомона дора, 180 сомона дора. ана 230-250 сомонаҳош бошад. турецкиян ряди дуюм, инами ряди байн сирхзард, ино 250, ино туркии тозаян. калтатаракошам ҳастай аз ино. ҳамаи ино ваян беначосан, качествошон беҳад качестваи хушрӯ, ҳечи намеша, мисол пад намезадагиё. ҳозир киртоошам аст, киртоорам нишон метиҳам. ана бинед, киртоо ҳар хелае нархошон аз 180 сомонай то қиматаш 220 сомона. бинед, вечерни киртоо аст. ҳозир фақат киртои вай мондагиай. дарозишон то зонура, аз зону камакак поёнтар. дарози то заминаш тамом шудагиай. марҳамат, инамиҷа ҳамаш киртои новинка, сифатошон беҳад хуб. палторо нишон дода будама, 220 сомон буд. баъд анаи ваё спортивко аз ин медонед, дигар рангошам ҳастай. и ҳамо 240-250 сомонояй туркишай. чӣ хеле гуфтам, ҳозир дар ҷамъ турецкӣ дора, ҳам вай бори узбекистон. кадомаш ки бори узбекистонай нархошон 180-170 ам хелай. акадомиш ки мисол турецкия 240-250 ам хе нарх дора. размерои ин нуқтаи савдое ки ҳозир мебинед, размерои ами спорт стилош ҳамаш то анамин 52 размера дуруст мебиёя. ана больши мерка спорт стил пурсида буданд духтарако ва ёям ма видео кардаги ҳастам. шояд ки имрӯз партом дар уҷа то 54 размера ҳаст. марҳамат, ана двойко, и двойко нархошон 250 сомонӣ. иям ами шашум риядай. даромадгоҳи рақами 11 тарафи тиллобозор, шашум рияд. метавонед бо як маротиба омада аз наздик бинед. тамошобинони азиз, рақамҳои телефони мо дар рӯи экран ҳастай. шумо метавонед ки нависед, дар WhatsApp нависед ё ин ки голос равон кунед. бо ма доставкара мефаҳмонам. мо худмон доставка дорем. ина бинед, ино иҷада ҳам туника ҳастай, ҳам водолазка аст, ҳама чи аст. ина ёшам двойкай. двойкошон 250 сомониян. размерошон стандартай, яъне ки аз ами размери 44 то 52 тақрибан размер мешава. ина цвети сабз, ҳозир чӣ хеле медонед ранги сабз мода шудагиай. ина ази двойка ранги сабзшам будай. туникое ки ҳозир дар ҷа ҳастай аз 110 сомон нархаш, 110 сомонӣ. баъд бо водолазкош боша 70-75 сомонӣ нархошон. хулоса беҳтарин амихе водолазкаву туникаву дигар. ана спорт стил, анами фиолетовиш чанд ранг дора. нархи вай 200 сомона, агар хато накунам 200 сомонай ҳамроҳи бурукшай. ҳозир ман рангоша нишон метиҳам. бине, рангам хеле розови вай дора, баъд коричневи дора, розови беранг дора, фиолетови дора. 4 рангай ҳамагӣ. ана пумаву не дигар ваёш боша 180-200 амхе нархо. не зардош ҳамроҳи бурукошунай. марҳамат, бурукошуна бинед чӣ хелай. чӣ хеле гуфтам, 180 сомонӣ ряди поёнаш. кадомаш ки моли ваяй узбекистон. ана ряди ки боло, ина байн, ино ҳамаш турецкиян. нархои туркиё боша 240-250 сомонӣ. ина моделоям хушрӯвакай. ино камакак дарозтаракан. бо ҳози унау кадомаш ки қафо истодагиай
ва ёш бошад ваян калтатаракам нархош ҳама хеле ё не ки вайшон чӣ мегӯянд моделиш фарқ мекунад. И куртаро аллакай ман нишон додам, чӣ хеле гуфтам куртао размерашон ҳами то ҳами 50 мешава, размери калон надорад, то 50 меша. беҳад куртои вечерни фасонай ҳам барои мисол студентоям мешава, баъзеош скромни духтагиай, агар духтарако дар кор боша метавонед дархост кунед, мо доставка мекунем. иҷада баъзеош материалаш драпай, баъзеош ваяй вилветай, ҳар хелай материалошон. материали намин туркиё беҳад хушрӯ, спортивкао двойкаҳои туркӣ пад намезананд. ино аз ин гуфтан рӯзои наздик бо дарозош мебиёяд, қадашон дарозтар ва рангҳои дигараш. метавонед ки мисол аз анамин намудоям харидорӣ кунед. дида чӣ хел спортстилои фасон дар анамин корвон, бозори корвон, тарафи тилло бозор, даромадгоҳи рақами 11 пешина 7 дарвоза буд, 6 рияд. биёед ҳами 6 рияд тамошо кунед. боварӣ дорам ки осона ёфтани ҳамин нуқтаи савдо. хоҳед бо ҳамроҳи фурӯшанда мисол гап занон кунед, шояд ки бо арзон мекунанд, метавонед харидорӣ намоед. ҳар касе мисол берун аз тоҷикистон ё ин ки дар ҳамин дохили тоҷикистон ё бозор омада наметавонад, пас ба мо нависед, мо худмон доставка мекунем. бинед ҳамин двойкаҳо чӣ хел рангакҳои хушрӯ дорад. дар иҷа двойкаҳо ду моделай, ҳам навистагӣ ҳам клеточный. рисункаш аҳамиятиет ду хелай. ина туникочаҳошонам ҳамаш туникаҳои хушрӯвак. иҷа туника ҳам камакак дарозтар доранд, ҳам калтатарак. марҳамат. и наворум камтарак буд, ҳами вая дим бора мондум ки хушрӯ бо бибинед. сабза бозора бинед, бовар кунед, ҳам спортстил ҳам двойка, ҳам ранги сабз бисёр омадае ки чӣ хеле гуфтам озимода шудай. барои ҳавай анавай костюмчаҳо 130 сомонӣ буданд тамондай. инчунин анами водолазкаҳошон хушрӯвай ғавсакай. ино без размерниян водолазкаҳо. ина рангошон ҳар хеле сафед, сиёҳ, серӣ. хулоса дӯстони азиз, умед дорам ки видеои имрӯзаи мо камакакам боша писандтон гашт ва видеоҳои навбатиро интизор хоҳед.